Ман як нуқтаи дигар мехоҳам суҳбат кунам. Як баъзе чоплусҳо дар ҳама соҳа ҳастанд воқеан, аммо дар симои як мавлавию як муллову як домуллову як ҳазрат чоплусӣ воқеан зебанда нест, чун онҳо намояндаи дин ҳастанд, вале он бояд озод боша ва фикроша баён бикуна, тарсе надошта боша, чун он аз Худо метарса, не? Чун вақте аз нафар аз Парвардигор метарса ва Парвардигор барош гуфтааст, ки чӣ чизо барои ту ҳалол аст, чӣ чизо барои ту ҳаром аст, чӣ чизоро ту бояд қабул бикунӣ, чӣ чизоро бояд қабул накунӣ ва ҳоказо. Ва хубтару беҳтар аз мову шумо дида онҳо намояндаи дин ҳастанд, яъне онҳо хубтару беҳтар медонанд. Як вақтҳои охир, хоб, қаблан мо бисёр нафарое буданд, ки дар аз ҳар минтақау, аз ҳар як бахшу, аз ҳар як, намедонам, шохаҳое, ки дар Тоҷикистон аст, баромаданд, аз амният, аз муфтиёт, аз забонҳо, аз ҳар куҷо. Ва имрӯз ҳукумат тавассути касоне, ки мазҳабӣ ҳастанд, динӣ ҳастанд, зиёдтар онҳоро омехта мекунанд дар сиёсат ва кӯшиш мекунанд, ки онҳо даст бизананд ба сиёсат ва таҳқир бикунанд, гапҳои қабеҳ бигӯянд: ватан обод аст, ватан тинҷ аст, ватан сулҳ аст, субот аст, шумо хоина аз хориҷи миллат гап мезанед, шумо ку биёед, агар чӣ кор кардем дар ин қасолу чӣ чизо, ҳарфҳои пучу бемаъне мегӯям, дар ҳоле ки намояндаи дин ҳастанд. Дар баробари, хоб, аз байн бурдани масоҷиду аз байн бурдани рӯсарии занҳо, аз байн бурдани азону аз байн бурдани ба ҳаҷ рафтану даҳҳо қонунҳои зидди қонунҳои илоҳӣ баровардан, хомӯш буданд. Вале имрӯз мебурӯянд, решошон дар ҳамин қадар дар сиёсат кор доранд, дар ҳоле ки кори шумо нест. Шумо масъули дин ҳастед. Имрӯз дин чӣ қадар дар кишвар поймол шудааст, шумо бояд гап занед. Бо таври мисол, ҳам як мавлавӣ аст, бигзоренш, мавлавӣ аст, домла аст. Хоб, ина ҳаматон мешиносен. Ман навороша вақтҳои охир зиёд тамошо мекунам. Даст ба сиёсат мезанам ва хитоб ба Муҳаммад Иқболи Садриддин, ба Муҳиддин Кабирӣ, ба Ҳусейн Ашуров ва барои ман ҳам як хитобе карда будам, вале ҳам навора удалить кардам дубора. Ман дида будам, мега, ки шумо аз хориҷи кишвар рафте, хоино ватана пас мезанед, санг мезанед. Ман барот мегӯям, ки домулло Сироҷиддин илмиш аз ту дида болотар буд, аҳли ҳадис буд ба хеле илми хуб дошт. Ту ки илм надорӣ, ӯ қадре ки он дошт. Ҳамун нафарра бурдан, зиндон кардан, дубора ҷавоб додан ва боз бурдан, зиндон кардан. Ва агар ҳамун дохили зиндонҳо бурем, беҳтарин донишмандону касоне, ки дар Эрон хондан, дар Зоҳидон хондан, имрӯз дар зиндон ҳастанд. Ва ту аз касое ҳастӣ, ки дар Эрон, дар Зоҳидон хондагӣ ҳастӣ. Барои мисол, аз забони худат, сухан аз забони Луқмон хуш аст, ки чӣ хеле худат мегӣ: «Ман дар Зоҳидон хондам». Марҳамат. Амуҷа чӣ кардам? Расули Худо гуфт, ки Салмон ай байти май. Салмон гуфт: ҳамин хел ё мардум, ҳамин хел мардумам, ки дин да ҳамин хел. Воқеан, тоҷикои мо дин да сахтам. Қориёе, ки буд, дар Зоҳидон қати мо дарс мехонданд. Ту фикр кардӣ, ки ҳукумати Раҳмонов барои ту вафодорӣ мекунаву ту озоду осуда мегардӣ? Домло, агар садои маро мешунавӣ ва шогирдову муридову, намедонам, ҳамдеҳаҳову касое, ки дар гирд атроф, агар садои маро мешунавед, ҳамун гӯшакаш бирасоне, ки ҳамун тиёқта чени худат бизан, домло. Ва агар ҳарчи зудтар метавонӣ, хоб, бира як кишвари амтар, бираву зиндагӣ бикун, ки кӯшиш накӣ, ки як лата шавӣ, кӯшиш накӣ ҷои ту кунҷи зиндон шава. Як муддат шони Ҳоҷи Мирзо як шӯҳрат дошт, як шахсияти хеле бузург шуд, мардум дастгириш мекарданд, эътиқодаш доштанд, намозҳои ҷумъа масҷидҳо пур буд, эшона гӯшкунӣ мерафтанд ва қадар самимият нисбаташ доштанд. Дасторхонҳои хеле бузург бо тӯҳфаҳо, бо ма шоҳиди ин маъракаҳои зиёд будем, бо пулу бо молу бо гӯсфандҳои зиндаву мурда ва ҳоказо дастгирӣ хеле доштанд. Ва вақте ки билохира омаду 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 омад, чанг зад бар сиёсат, ҳалола ҳаром гуфт, ҳарома ҳалол гуфт, як золима гуфт, ки он беҳтарин шоҳ аст, подшоҳ аст, дар ҳаққаш дуо бикунед, шукронаи тинҷу оромиву осудагии ватан бикунед. Ва Худованд ҳаст дар болои сар, Парвардигор ҳаст. Инсона Худованд барош чӣ метиҳа? Нусрат метиҳа, Парвардигор барош обрӯ метиҳа ва ӯ Парвардигор обрӯша мегирад. Ва имрӯз мо шумо мебинем, ки дар куҷо қарор дорад. Воқеан, ҳамагӣ медонем, гурӯҳе нафрат мекунад, гурӯҳе бад мебинад. На он эшони Ҳоҷи Мирзое аст, ки қаблан муҳаббату, бигем, як шахсияте буд, ки мардум эҳтиромаш доштанд. Доштан, ҳамаи мо шунида, ки ӯ шахсият дигар нест, дуруст? Ва имрӯз ибр омадааст, ба ҳама усул истифода бурдеста. Як нафари динӣ мардума даъват мекунад ва охираш шукронаи тинҷу оромию осудагии ватан. Ва ман барот мегӯм, ки потачени курпаи худа дароз кун. Албатта, ин таҳдид нест, ин огоҳӣ аст, ки бидонӣ, ки ба ғами тура мехӯрам. Ман дилам барои ту месӯзад. Ту дар Эрон хондагӣ ҳастӣ, ту дар Зоҳидон хондагӣ ҳастӣ. Касоне ки мисли ту дар хориҷ, дар Покистон, дар Саудӣ, дар Сурия, дар Эрон, дар Ҳиндустон, дар кишварҳое ки унҷо дин асту ислом аст, рафтанд, хонданд, онҳо 80 фоизаш дар зиндон аст, 10 фоизаш муҳоҷират аст, дар ғарибу дарбадар шудагӣ ҳастанд ва чанд фоиз дигар дар дохили ватан, аз ҷумлаи ту ҳастанд, ки инам хеле чӣ мекунанд, хокпошӣ мекунанд. Ва он дине ки омӯхтӣ, он маблағе ки аз ҳисоби кадом мадрасае ту хондӣ, ӯра дар роҳи ҳалол истифода бар. Илма ба хотири саодатмандии имрӯзу охиратат истифода бар. Аз май хеле хурд, як бародари хурдет, насиҳат ҳаме аст, ки агар гарчанде бузургам бошӣ, аммо ниёз ба насиҳат воқеан дорӣ. Вақте ки ман назар мекунам, мебинам, та дилам месӯзад воқеан, ки як нафари мазҳабӣ, динӣ, дар симои дин, дар симои мазҳаб дохил шудастӣ, як корҳоеро мекунӣ, ки ба шаъни ту намезеба, зебандаи он каллаву саллае ки дорӣ нест. Бародари гул, агар ки метонӣ, агар ки тавоноиша дорӣ, хомӯшия риоя кун, дунболи тарбияи насл шав, дунболи тарбияи мардум бишав. Қудрату тавоноӣ дорӣ. Агар воқеан дар Тоҷикистон адолат ҳасту адолати диниву фарҳангӣ аст, мактабу мадрасае метавонӣ боз кун, ҷавонҳоро таълим бикун, ҳалолро аз ҳаром фарқ бикунанд, фаҳшоро аз чизи пок фарқ бикунанд. Дунболи ӯ насиҳату васиятҳо бишав. Як меҳроб, як минбари паёмбарро бигӣ, мардума дарс бите, таълим бите. Дар ҷое ки зулм аст, аз зулм гап зан, дар ҷое ки ноадолат, аз ӯ гап зан, дар ҷое ки мебинӣ, ки воқеан ҷои таърифу ҷои ситоиш аст, аз ӯ таъриф кун. Аммо ҳеҷ гоҳ ранги сиёҳро ба сафед гуфтан, ӯ сафед намешавад. Ва хитоби ман ба худ ҳаме аст, ки ӯ бародарое ки ҳамроҳ дар Зоҳидон хондану ва ӯ мардуми Тоҷикистон, мисли як соли охир чанд нафар буд, 35 нафар буд, агар 15 нафар буд, валлоҳу алам, аксошон дар интернет буд, ҳамаи амро зиндон кард, аз Эрон депорт карданд, овардан, ҳамаша зиндон карданд. Аз кишвари Саудӣ дар ҳамин чанд соли охир даҳҳо нафар депорт карданд, имрӯз дар зиндон ҳастанд, ки беҳтарин қориҳо ҳаст, беҳтарин олимо ҳастанд. Ва худам ҳамон касе аст, ки дар хориҷ хондагӣ аст. Раҳмонов ҳеҷ касеро набахшидааст, ки дар хориҷ хондааст, ба ҷуз аз Саид Мукаррам, хоини бадбахте, ки душмани дину душмани худост. Вале худам аз қабили онҳое ҳасте, ки дар хориҷ таълими дин гирифтагӣ ҳастед. Як муддат истифодат мебаранд. Ман дидгоҳу назарам ҳамин аст, ки айни қазияи домулло Сироҷиддин болои та аст. Ҳамун сценарие, ки барои домулло Сироҷиддин кашидастиам, ҳамун сценарие, ки болои дигар домуллоҳо, Темури ки буд, якта эшон Темур буд ё ки буд, ӯро ба чандзанагӣ бурданд, ва яке аз онҳо ту ҳастӣ, ки ва билохира бо фаҳшо шояд домуллоро бо кадом, намедонам, хонуме қабида наворд мебуро ва шояд ки бо дузанагӣ бо сезанагӣ ва шояд ки бо, намедонам, салафият ё ки бо ваҳобият ё ки ба як дину мазҳаби дигар гунаҳгорот мекунанд ва мераи зиндон. Ин табиист, чун ту дар хориҷ хондастӣ, дар хориҷ дин хондастӣ. Ҳукумати Раҳмонов ҳеҷ касеро набахшидааст, аз хориҷ омада боша ва озод дар Тоҷикистон боша. Агар ки омадааст, зери фишору ҳар рӯз даъвату пулканӣ аст ва ё ин ки дар зиндон аст. Ва худам касе ҳастӣ, ки ва боз ҳам, боз ҳам 10 бор, 100 бор мегӯям, дар хориҷ хондагӣ ҳастӣ, эҳтиёт бикун. Агар ки метавонӣ, хоб, зиндагита иваз бикун, бира як минтақае, ки амн ҳастӣ, то замоне ки дар кишварат адолат мебиё. Вазифаи аст даъват кардан, вазифаи аст мардум огоҳ кардан аз ноҳақӣ, аз ноадолатӣ, вале вазифаи ту нест дурӯғ гуфтан, шайтонӣ кардан, намедонам, санги маълумот болои касе задан, касеро таҳқир кардан, касеро, намедонам, ҳарфҳое гуфтан, ки ту дар забон дуруст намебиё. Ту як чеҳраи динӣ мебуроӣ, аз ҳамн чопулусое, ки ҳеҷ саводу, ҳеҷ ақлу, ҳеҷ хират, аз ӯ камбудӣ надорӣ. Кӯшиш накун дар симои дину мазҳаб як табақаи чоплусӣ нишон бидиҳӣ. Хоб, ин як насиҳат, як васият, як огоҳие барои ту буд ва хусусан ҳамон нуқтае, ки ту мегӯӣ, ман дар Зоҳидон хондам. Як бор дига ира мебинем барои исботаш. Марҳамат. Салмон гуфт: ҳамин хел ё мардум, ҳамин хел мардумам, ки дин дар хел воқеан тоҷикои мо дин дар сахтам. Қориёе ки буд, дар Зоҳидон хати мо дарс мехонданд. Бачаҳое ки буданд дар Ина, ин исботе аст, ки ҳукумати Раҳмонов ҳеҷ гоҳ туро намебахшад. Зери барномаи амният мехе мерай, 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 стоп бучуд, рафтӣ, қурбонии сиёсати палиду пасиди. Зиндон 15 сол. Мавлавӣ чӣ ном дорад? Мавлавӣ, ман номша намедонам, рост. Мавлави Бохтарӣ ба салафият ё ки намедонам, ба шиа будан ё ки намедонам, ба ваҳобӣ будан, ба таблиғӣ будан гунаҳгор карда шуд ва қазияҳо зери дарҳои баста, рафти зиндон. Буру ба хайр, бачаш.